ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои муҳтарам, ҳама кас ҳастозен. ирӯз 31 январи соли 2025 шумо дар канали Саудо ТВ ҳастен. бози мо дӯстон дар ноҳияи Фархор қарор дорем. ин тараф даромадгоҳи Фархор мешавад. мақсад аз развилка омадем. иси деҳаи Арча мешавад дӯстони азиз, деҳаи Арча меравад. хоб у тараф бошад тарафи райони Фархор меравад. хонаи рӯзаи мо дар деҳаи Шурқил ин тараф. мақсад дар чорраҳа қарор дорем. як раҳ, ду раҳ, се раҳ, чор раҳ мешавад. хонаи мо дар деҳаи Шурқил қарор дорем. тараф қишлоқи Шурқил мегам метавонем короче бардор азиз. навора тоқи тамошо мекунем. рақамҳои реклама мондагиай 931 07 99 97 рақамҳои ватсапи хидмат дӯстони азиз. дар ин тарафи дасти чап рақамҳои соҳибхона монда мешавад. барои маълумоти пурра занг занем бародар азиз. хулас дохили деҳа мешем, деҳаи Шурқил. ҳама каса навора бо диққат тоқи тамошо мекунем. фақат ба лайко дӯстон поддержка мекунем. чӣ қадар дастгирӣ зиёд шава, ҳамон қадар боз хонаҳои арзон мақсад монда мешавад. дар ҳамун таги комментария нависен аз кадом деҳа хона навор кунем. хулас тарафи хона мерем, бо диққат тамошо мекунем дӯстон азиз. дӯстон чӣ қадар дар боло гуфтем, аз чорраҳа омадем, дохили деҳаи Шурқил шудем. ана иҷа мактаби рақами 34 иҷа мактаби рақами 34 мешавад. где-то ягон 50-60 метр мерем, тарафи дасти рост мегардем. камтар болотар боз масҷид мешавад. баъд аз масҷид деҳаи деҳаи Шурқил ҳамун хона мешавад дӯстон. хулас то охир тамошо кунем. дӯстон чӣ хел гуфтем, 200 метр болотар мактабай. боз ай пеш мактаб омадем ку. ана иҷа масҷиди ами деҳай, ина масҷид. инҷа купрукшай. ҷои беҳтарин, ҷои обод, ина масҷидам наздикакай. хоб хулас тарафи хона бо далши мерем дӯстон азиз. хоб дӯстон чӣ хел гуфтем, деҳаи Шурқил, мардуми маҳалла ҳама зиндагӣ доранд, ё кунен, ҳама омагай. хонаи мо дар ҷа қарор дорад. у тараф тарафи бустон мешавад. хоб бисмилла гуфта дохили хонаҳо мешем. аз ҳавлӣ сар мекунем, шумо нишон метем. ҳамаша бо диққат тамошо кунем бачаҳо азиз. хоб ҳавлӣ обши 8 сотих замин масоҳат дорад. хоб границаи ҳамсоя қатъи ба сетка пони гирифтагиан дӯстон азиз. чӣ хел мебинед, 8 сотих дарахтҳои мевадиҳанда дорад. интернет иҷа проблема нестай. свет дорад, об дорад. хоб се дар хона, кухни, хоб баня дорад, ошхона дорад, анҷомхона дорад. хулас навора фақат чико мекунем, то охир тамошо мекунем. баъд аму комментария да менависем ки ҳамин хона ба ҳамин нарх арзанда ҳаст ё ин ки нестай. тамошо мекунем, рафтем дӯстон азиз. аз агарод хоб иҷа баня далнеши барои баня боз битон рехтагӣ тайёракай. уҷа анҷомхона, кухни, дарахтҳои мевадиҳанда, нигоҳ кунед, ина дарахтҳо ҳастай. иҷа границаи ҳамсоя 8 сотих замин. соли 2000 чанд сохтан хонарака, 2009 сол хонара дӯстон азиз сохтагиан. дохили хона мешем. иҷа ч ҳоҷатхона, иҷа ошхона ака. хоб дохили ошхона шем. баргиш чи ака, ина ошхона дӯстон азиз. ина ошхона, ина тануршон тайёрай, ина калонаки хишроакай, ина анҷомхонаш дӯстон азиз. тамошо кунен, ҳамаш кишоди хишро андова кардагӣ, болош маҳкам кардагӣ. хоб барои баня боз битон рехтагӣ тайёракай. ина бинен кишоди хишро кардагӣ. границаи ҳамсоя, иҷа пушти хона, ина забор мегирам бо далши, фасони хишро мешавад. ина хона дӯстон азиз. хоб дохили хонаҳо мешем. ина коридорш дӯстон азиз. фасон карда маҳкам кардагиан дар ин ҷамъ бо иншоалло вақтҳои гармӣ мешавад. иҷа баъзур мешинен, ҷои зур. хонаи якум. ин хона чанд ба чанд боша? ин хона дӯстон хона 6 ба 3.
хонаи 6 ба 3. касе мегирад далши ба хости дили худаш ремонтш мекунад дӯстон азиз. хонаи 6 ба 3. хуб анаҷа хонаи дуюм печка дорам. бисмиллаҳирраҳмонирраҳим. ин печка хона чанд ба чанд ака? 5/3. анаи хонаи 5/3 мо хонаи дуюм ки соли 2009 хонаро сохтам. анаи хонаи сеюм дӯстон азиз тамошо кунед. хонаи калони хушрӯ. И чанд ба чанд ака? 6/3. 6/3 хона. светои ҷа лимита ака? ҳозир ҳастай свето? мақсад дӯстон азиз ҳамаи мо шоҳидем ки дар тамоми деҳҳо мақсад ҳозир айни ҳол ба лимит свет метиҳанд. деҳаи мо ҳам. хоб нархи хонаро дӯстон азиз ҳозир эълон мекунем. тамошо кунед. ба ҳазур ина пушти хона. и тараф забори хона. хоб қисмати аслии кор мегзарем дӯстон. об дора, свет дора, мактабаш наздикай, масҷидаш наздикай. деҳаи Шурқал. нархи хона 140,000 сомонӣ. абачаи хеле нарх фикр мекунем ки якум борштестай. просто акада сум дар кораи срочно. ҷои обод, деҳаи обод 140,000. кадомитон занг мезанед аз думи канали Сауду ТВ занг занед. худо хоҳад ягон муомилаи осон мекунам. зинда бошен, сарбаланд бошен. ҳамин чанд комментонед лайк монед. хона арзанда ба нарх ҳаст ё ки нест дар аму таги комментаро нависен. баъдан аз куҷо то чанд сума хона дар кора ҳатман фикротон нависа монед. обод бошен. як лайк қатъи паддержка мекунем дӯстон азиз.